ин марди асил воқеан ҳам заҳматкаш аст. Шабу рӯз меҳнат мекунад, то ки аз ҳисоби даромади заминаш чархи рӯзгорашро тоб диҳад. ҳоҷӣ Неъмат Усмоновро ҳамагон мешиносанд. ӯро бисёриҳо ҳамчун боғутокпарвар медонанд. вале ин марди заҳматпеша ба парвариши гулу бутаҳои ороишӣ низ шуғл меварзад. ба гуфтаи худаш ӯ гулпарвар нест, аммо ба хотири зебоипараст буданаш ба ин кор даст задааст. ман хел фикр ақида дорам. ватан ватани ҳамамо. аз хориҷ ё ки як вазифадор одам нест ки фақат ҳама мамлакатта обод кунад, зебо кунад. ба ман фикр мекунам ҳар як шаҳрванд гӯё ки ҳиссагузор боша ба ободӣ, зебогӣ ҳамин диёри худ, диёри ватани худ саҳмгузор боша, ҳаракат кунад ки як чи ҳиссагузор боша. корҳои аҷибу ихтирооти ӯро ба инобат гирифта соли 2016 ба ӯ унвони профессори фахрии донишгоҳи аграрии Тоҷикистонро доданд. воқеан таҷрибаҳои амалӣ менамудаи ҳоҷӣ Неъмат Усмонов натиҷаи хуб медиҳанд. масалан ҳамагон гули геранро дар гулқутиҳо парвариш мекунанд. ҳоҷӣ Неъмат Усмонов бошад дар замини кушод. ин таҷрибаро бори нахуст роҳандозӣ кардам, мегӯяд ӯ. ҳамамон маълум ки ҳамон мамлакатомон охирон вақт бисёр тинч, ором, пешрафти бисёр обод мамлакат ба аку як зебоӣ дар кор меша, зебоӣ мезебад. барои ҳамин асосан гулпарварӣ асосии рола бозӣ мекунад. ман дар бораи як намуд гул гап мезанам. ина ҳама медонад. гули геран асосан ина занако дар хона, дар тувак парвариш мекунанд. ина ман 2 сол боз ба сахро бироварда ина шунонда истам. ин гул бисёр зиёд карданаш осон, бо о қадар инҷиқ не то тирамо гул мекунад. бисёре аз гулҳои ороишии ин марди хоксору заминӣ маҳсули заҳмату ранҷи худи ҳоҷӣ Неъмат Усмонов мебошанд. агар пештар чунин гулҳоро аз хориҷи мамлакат меоварданд, ҳамакнун имкони пайдо намудани чунин гулҳо дастрас аст. дар бораи ҳамин гули вестра камтар ба бинандаҳо маълумот медодед ки чӣ гуна гул аст, аз куҷо дастрас кардед? гули вестра бисёр гули хушрӯ ҳамон вақт гӯё ки ҳамон охирони март саршаҳри апрел гул мекунад. яке якбора пеш аз барг кардан гул мекунад. ҳама ҷой гул бӯйш бо бисёр аҷоиб. то тирамо баъд барг мекунад. ҳар ҷой то тирамо якта нимта гул карда меистад. ҳоло ҳоҷӣ Неъмат Усмонов барои зиёд кардани якчанд намуди гулҳои нодир чораҳои зарурӣ меандешад.